дӯстони азиз, бисёре гуфтанд ки дар бораи ширкат обязательно ки мо маълумот гирем, дар куҷоя чӣ хел таъсис ёфтае. Албатта бояд шумо маълумот дошта бошед ки дар куҷо кор мекунед. барои чӣ бисёриҳо фиреб мехӯранд? ба хотире ки вақте ки ваёда ягон ваъда мекунанд ки пули калон мегире, ихе ухе надониста ки ҳамин ширкатҳо вуҷуд доранд, ҳамин ширкатҳо дар чорчӯбаи қонун кор мекунанд ё не, мардум барои пули калон шуда мисол мераванд, айпай ҳамин кор мешаванд, дар интернет ягон корҳои безеб да даст мезананд ва дар охир худшонда мушкилот мебиёранд пеш. барои ҳамин ҳар як касе ки любой ҷо кор мераве, шумо телефон доре, ватсап доре, яъне ки аллакай дастрасӣ ба интернет доре. Будроед Google дар бораи ҳамун ширкат бинависед ва ҳамҷо дар Википедия мебирояд ки чӣ ширката дар асоси қонун кор мекунад, оё шумо дуруст маош мегиред ҳаминҷа, оё дар ҳақиқат ҳамин ширкатҳо маҳсулот мебароранд. барои